салом алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон. Ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем ки дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк монед. ин амали шумо мода мотиватсия метавад ки боз ҳам беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон кунем. Конор Макгрегор қавл дод ки Ҷастин Гейҷиро мағлуб мекунад. ин ҳама аз як ночиз пайдо шуд ки ҳоло ман ба шумо кӯтоҳ карда нақл мекунам. Макгрегор дизайни нави дастпӯшакҳоро ба UFC пешниҳод карду халос. Аммо дар ин ҷо Ҷастин Гейҷи пайдо шуду ба Конор таҳдиди ҷиддӣ кард ки биёед гӯш мекунем. Ту инро ихтироъ накардӣ. Ту танҳо номи худро ба тарҳи каси дигар гузоштӣ ва ин боқимондаҳоро аз масолеҳи пассифат ва ба қадри имкон арзон пешниҳод кардӣ. Онҳо партов ҳастанд ва ту инро медонӣ. ту танҳо мехоҳӣ чизеро ба даст орию халос, навиштааст Гейҷи. Конор бошад ба ин суханҳо тоб наоварда чунин ҷавоб дод: дар дастпӯшакҳо Макгрегор фасл навишта шудааст. Ман метавонам ту ва мураббиатро дар як вақт ба осонӣ шикаст диҳам. Вақти шикастани як рӯи дигар расидааст, ҷавоб дод Макгрегор. дар ҳақиқатам ин як муҳорибаи беҳтарин мешуд байни Конор Макгрегор ва Ҷастин Гейҷи, аммо ин муҳориба аниқ нахоҳад шуд. аллакай ба ҳама маълум аст ки агар Макгрегор Парьераро шикаст диҳад, пас бо ғолиби муҳорибаи Оливейра ва Чендлер барои камарбанди UFC муҳориба хоҳад кард. шумо чӣ фикр доред? Агар рафту муҳориба байни Конор ва Гейҷи барпо шавад, кадоми онҳо ғолиб хоҳанд шуд? ҳатман фикртона дар комментария нависед ва мо боша бо шумо хайр хуш мекунем. хайр.